ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли подписчикони гиромиқадри канали мошини фурӯшӣ. Бародарои азиз, умедворам ҳама шумо соқу солиму бардам ҳастед. Бародарои азиз, эҳтиромона аз шумо танҳо хоҳиш мекунам дар каналҳое ки запасноимон, каналҳои нав монанд, каналҳои дигар монанд, илтимос подписатсия кунед, канали нав монанд. беҳтарин мошинои арзона бари шумо пешниҳод кардем. бовар дорам шумо дар маъқул мешавад та охира танҳо тамошо кунед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед танҳо ватсапда эълонои худтонро метавонед равон кунед. хона, мошин, замин, квартира, ягон молу маҳсулоту на чизе ки реклама карданед метавонед равона кунед. мо кӯшиш мекунем қад шумо ҳамкорӣ кунем. бародарҷоно, ҳатман лайкора монед. канали дигар монед, дар канал бисёртарам навор мешавад. хоҳиш подписатсия кунед. якум мошини фурӯшии дай волосити ки соли барӯшии соли 2008 бо диққат тамошо кунед. навор беҳад навори хушагар. объем моториш 1.6 сӯзишвориш ҳам бензин ҳам газ, коробкаш механик, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад ва мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. бародарои азиз, 26000 сомониш мегӯяд ки 157000 рубли русӣ мешавад ва бо диққат гӯш кунед соҳиби мошин чӣ гуфтаем. қайд карда бародарои азиз ки дар 61 кор мекунад, литсензияш 5 солаи, мошина мегирӣ, фақат кор мекунӣ, камбудиш нестае мошина. рақамош дар рӯи экрани шумо, бо як бор худтон дар тамос шавед, бо маълумоти бештар ҳақиқатан дастрас кунед. бародарҷоно, ман бисёри баъд такрор накунам, аз шумо ҳар як инсон хоҳиш мекунам кнопкаи сирхи подписатсияро ҳар як инсон бизанед, касед ки меҳмонӣ. бародарои азиз, мо навора идома метем. мошини навбатии Daewoo Nexi мебошад ки соли барӯши соли 1996 мебошад. объем моториш 1.5 бародаро, ҳам бензин ҳам газ дора, ҳардаш кор мекунад. коробкаи мошин механикаи мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. дар шаҳри бохтар, яъне Қурғонтепа қарор дорад. айни ҳол мошин 11000 сомонаш гуфтасе ки 66000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки ҳолати мошин аҷоиба, хуба, ягон камбудӣ надорад. состояниш беҳтаринае. ҳамин камбудиш фақат ҳаме ки панҷум коробкаш хушрӯна медорояд. ҳамин ха минус дорад, тамом мекунад, ям ха минуси калон нест. рақамош дар рӯи экрани шумо ҳастад. харидор бошед, ҳолатша фаҳмиден, метавонед бо занг занед, бо пурратар дастрас кунед маълумотро. хуб, бародарои азиз, дар комментария якчанд бародар Zephyr дархост кардем, баҳртон пешниҳод мекунем. Opel Zephyr солуш соли 2010 бародарои азиз, объем моториш 1.8 Ecotec, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механик, мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. ва ин мошинам бародарои азиз, мисли мошини пештара дар шаҳри бохтар, яъне Қурғонтепа қарор дорад. 55000 сомонаш гуфтаста ки 323000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин гуфтае ки тамоми наворотош кор мекунад, яъне ки автопилот, климат контрол, кондитсионер, ях, хулоси гап 4 электро, ҳамаи наворотора дорад. ҳамаи наворото, мақсад мошин фулай, ҳамаи наворотош кор мекунад гуфтага. рақамоша дар рӯи экран мемонад, метавонед занг занед. бародарои азиз, шахсоне ки моро якум бор тамошо доред, яке медонем бародаро, аз шумо хоҳиш мекунам кнопкаи сирхи подписатсияро ҳар яктатон. бародарои азиз, мошини навбатӣ, мошини советская, ВАЗ 2110, ҳама каса лайкора ҳатман мегузорем. солуш соли 2003 ВАЗ 2110, объем моториш 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механик, мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дорад. нарша бошад 14000 сомон, мегӯяд ки 85000 рубли русӣ мешавад. бародаро, такрорам шава, ҳолати мошина соҳиби мошин хуб қайд карда, гуфтаем варианти адиши, яъне барқ, агар ягон Nexi боша, варианти адиширо мебинем. рақамошон дар рӯи экран метавонед занг бизанем бо шумо. навор идома дорад шербачо, сечка Mercedes Benz C-класс бегем, соли барӯши соли 1996. объем мотори мошин 1.8 сӯзишвориш ҳам бензинай, ҳам газай, коробкаш механикай, мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. бародарои азиз, 36000 сомонии хидмон мегашт ки 218000 рубли русӣ мешавад. мошина состояниш хуб гуфта бародарои азиз, як маълумоти пурра русӣ гап додагӣ нест, бисёр маълумот додагӣ нест. ва рақамоша дар рӯи экран мондагем. хай ҳолатша худтон бинед дар сурат, мисоли гап бо агар маъқул дошта бошад нархи навош, метавонед як бор ҳамсӯҳбат чен занг занед хатишон, маълумоти муфассалтара бо айхичон дастрас намоед. бародарои азиз, аз шумо хоҳиш мекунам бисёртон дар канали дигимон меҳмонен. ҳатман 90% зиёдтартон ҳатман бародарҷонои ман
кнопкаи сирхи подписатсияро зер кунед, то ки наворо тез-тез бирояд. Ҳаматон подписатсия кунед, ядунаи лайк монед. Ам инсоное ки подписатсия накунед, ҳатман подписатсия кунед. Шербачо мошини навбати Opel Astra G ам бисёр любители, бисёр дора ҳамин канал. Opel Astra G дар кузуфи сиданай бардурои азиз, солош соли 99, объем моторош 1.6. сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳолати мошин беҳтарин қайд кардаи мошин дар шаҳри Бохтар қарор дорад. 34000 сомонаш мегӯянд қирғонтепада 200,000 рубли рӯз мешавад. баъд бардурои азиз соҳиби мошин қайд карда ки ҳолати техникиш беҳад хуба. 4 баллони нав, ходовой мотор, ҳамаш сатҳоиза, гази бензинаш ба дараҷаи олӣ кор мекунад. номерош номерои ауксиония, ҳамон шахсе ки мехарад туҳфа карда мешавад. маълумоти иловагӣ бардурои азиз, рақамош дар рӯи экрана, занг бизанед худтон бардорҷонон. бо бардурои азиз мегзарем ба ҳамин мошинои советския, телга советския баҳри шумо пешниҳод мекунам. мошини навбатии Lada Priora мебошад бардурои азиз ки соли бароч соли 2008 ай мошина. объем моториш 1.6, ҳолат шахай дар сурати десенчхелай. сӯзишвориш бензин, газай, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад бардурои азиз. 25000 сомонаш гуфтаеса ки бақир бозира 147000 рубли рӯз мешавад. хоб соҳиби мошин гуфтае ки краскаи мошин навай без сарапинаи фарош, пачкаи ойнаҳои пеш, электропакет, музикаш беҳад хуб мехонад, пионерои оригинал. мошин конкретни меҳнат кардагае. бо савдо мешавад. фавран пул лозимай документош то охири ноябр. рақамош дар рӯи экрана ҳамиқа маълумот дода, қариб ҳамаи маълумотошо гуфтагае. бо занг занед, касе ки харидори савдо кунед. бардурои азиз мошини навбати Opel Astra дар кузуфи хеҷбека бодгиҳира ман пешниҳод кардам дар канали Топ Мошино. соли 95, объем моторош 1.6, бензин, газ ҳарҷиш кор мекунад. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад бардурои азиз. 26000 сомонаш гуфтаеса ки 153000 рубли рӯз мешавад. соҳиби мошин қайд кард ки состояниеш беҳад хубай, ягон расходи зиёдӣ надорад, ҳуҷҷат ҳам дорад, мотор, ходовоиш ҳам состояниеш хубай, баллону ҳамаш нав. харидори аниқ фақат занг бизана. вариантҳои алиширам мебинем қайд карда. рақамошона дар рӯи экрани шумо мудагим, ҳатман метавонед муроҷиат намоед. хуб бардурои азиз, зинда бошед, сарбаланд бошед. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, боварӣ комил дорам дар ҳамаи наворе ки тамошо доред 90% зиёд медонам, бисёр такрор мекунам, лекин шумо як бор гапи маро гӯш кунед, ҳама каса подписатсия кунед. рақамое ки дар рӯи экран мебинед, эълонои хитона, мошин, хона, намедонам ягон асбобу анҷом, молтона, чизтона метавонед равон кунед. мо кӯшиш мекунем дар навораи ояндамон бо качествои беҳтарин реклама кунемшон. танҳо ватсапай муроҷиат кунед. худованд нигаҳбонтон, зинда бошед. ҳама одамое ки дастгирӣ кунед, бовар кунед, дарди сартона набинед.